ҳозироти ҳозирини гиромӣ, ба ҳамагон маълум аст ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳалли масъалаҳои мустаҳкам намудани иқтидори мудофиавии кишвар диққати махсус зоҳир намуда, онро аз рӯзҳои аввали таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳ таҳти назорати доимии худ қарор доданд. қувваҳои мусаллаҳи кишвар ки амалан дар ҷои холӣ бе ягон заминаҳои моддию техникӣ таъсис ёфта буданд, дар тӯли 33 сол аз бисёр имтиҳону озмоиштҳои сахту сангин бо сари баланд гузашта, бо дастгирии доимӣ ва талошҳои пайвастаи сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳ дар ин муддати кӯтоҳ ба як сохтори муташаккил, муназзам ва боэътимод табдил ёфтанд. ҳайати шахсии артиши миллӣ имрӯз бо интизоми баланди ҳарбӣ, иродаи қавӣ, зиракии сиёсӣ, донишу малакаи муосир ва рӯҳияи баланди ватандӯстӣ дар роҳи анҷоми рисолати вазири мудофии ҷумҳурии Тоҷикистон генерал-лейтенант Саидзода Бобоҷон Абдуқодир шуморо ба нои Ҷаббор Расулов хайру мақдам мегӯем. муҳтарам афсарон, иштирокчиёни мудофии ҳудудӣ ва сафарбарӣ, барои иштироки фаъолона дар чорабинии сиёсии ҳарбӣ ки тибқи дастуру сифориши сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор гардид, миннатдории худро мерасонам. имрӯз мардуми шарафманди нои Ҷаббор Расулов бори дигар собит намуданд ки сиёсати пешгирифтаи роҳбари давлатро дар самти мудофии ҳудудӣ ва сафарбарӣ баҳри ҳифзи марзу буми кишвари азизамон Тоҷикистони истиқлол пурра дастгирӣ намуда ҳама ҷониба иҷро менамояд. барои нигаҳдории сулҳу субот ва оромии кишвари азизамон Тоҷикистон ва сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шараф! Тоҷикистон ба пеш!